значит ҳамин як сирё, як ашёи ҳамин истеҳсолот, ҳамин чизҳое ки дида истодем, решаша фикр сар мешудааст. ман шумо ба гуфтани ҳастам ки ҳамин фикри шумо ягон вақт тамомшавӣ дорад. шумо ягон бор ҳаётатон ба дидед ки ҳамин сиратон ягон фикр нест, фикротон гум шуда ки не, фикр тамомшавӣ надорад. ягон вақт фикр ин фаровон аст, тамомшавӣ надорад. ана кун, мазмуни гапи ман чи? Не ки аз сифати фикри шумо кадоме. Агар ки фикри шумо дар саратон фикри камбағалӣ бошад, ҳаётатон ба камбағалӣ бисёр шуда мегирад. Фикри сарватмандӣ бошад, сарватмандӣ бисёртар шуда мегирад. шумо барои фаҳмида гиред ки сарвати ин дунё тамомшавӣ надорад. чиба ки фикри инсон тамомшавӣ надорад. вақте ки то рӯзе ки инсон фикр лаёқати фикр кардан дорад ва ягон дигаргунӣ месозад. ин чӣ гуфте гап? вақте ки шумо ягон мушкилӣ ба меафтед, шумо пул наковед. вақте ки мушкилӣ ба меафтед, шишта фикр кунед. шишта фикр кунед. роҳаша албатта меёбед. ягон мушкиле нест дар ин дунё ки бағайр аз аҷал, ягон мушкиле нест ки вай ҳал надошта бошад. бағайр аз аҷал, тақдир ки ҳамон рӯз ба наоварда бошад, ягон мушкиле нест ки роҳи ҳаллаш набошад. ҳамин мушкиле роҳи ҳаллаша меёбад. чиба ки фикри инсон тамомшавӣ надорад.